аз ин мошеннико эҳтиёт бошед ки барои инҳо мо ҷавобгар нестем. Ассалому алайкум дӯстони азиз. дар видеои имрӯза хостам ки дар бораи мошенникое гап занам ки номи моро истифода карда дигарҳоро фиреб доданд. биёед ман беҳтар мешавад ки аз аввал нақл кунам, чунки шумо пурратар маълумот гиред ва оянда ба доми фиреби инҳо нағалтед. мо тӯли чанд муддат аст ки площадкаи ватсапро омӯхтем. ман ки дар ин соат таҷрибаи калон дорам ва бо социални сето бачаҳоро меомӯзонем ки чӣ хел пул кор кунед ва ватсап низ дар 2024 ба яке аз площадкаҳои бизнесӣ мубаддал гашт ки ҳоло дар он ҷо пул кор кардаву интернет магазин кушодаву бизнес кардан мумкин аст ва аз он ҷо мардум низ кор карда истодаанд. хуб, ман ки аз аввал хостам нақл кунам. баъдан мо ин площадкаро ба пуррагӣ омӯхтем. дар он ҷо дидем ки пул кор карда мешавад, дар он ҷо харидор бисёр аст, лекин фурӯшанда бошад бениҳоят кам, конкурентҳо кам, нафаре ки даромаданд зуд дар он ҷо муваффақ гаштанд. ва мо ҳама инро ба ҳисоб гирифта, яъне як телеграм канал ташкил кардем дар телеграм. дар он ҷо баъзе секретҳои ватсап, баъзе имкониятҳои ватсапро ба бачаҳо фаҳмондем ки яъне бо кадом роҳҳо кор кардан мумкин аст. хулоса якчанд фишкаҳояшро яъне дар телеграм фаҳмондем. аз сабабе ки дар он ҷо хоҳишмандон зиёд шуд ва ин мавзӯъҳои бениҳоят калон аст, хоҳишмандон зиёд шуд ва мо якчанд видео карда як курс ташкил карда бо нархҳои дастрас ба бачаҳо пешниҳод намудем ва ҳамагӣ 150 нафар ҷой дошт, чунки ҷойҳои мо ограничение буд. ва ин ҳам бошад дар як муддати кӯтоҳ мо маҳкам кардем нафарҳои даркориро гирифта. агар ҳамон телеграмро гиред, сари ҳар як нафар ҷои мо тақрибан аз 50 нафар хоҳишманд зиёд. агар инстаграму, ютубу, телеграму, фейсбуку дигар социални сетҳои маро гиред, дар он ҷо бошад сари ҳар як ҷой хоҳишманд аз 1000-2000 нафар зиёд гӯем ҳам хато намекунем. вақте ки мо курси худро маҳкам кардем, хоҳишмандон ки зиёд буданд дар зери публикатсия баъзе комментарҳои телеграму ҳамон ҷо зиёд навистанд ки мо чӣ хел ба курс дохил шавем, чӣ хел курсро харидорӣ кунем, мо успед накардем. ва баъзе ҳаромхӯро мошенникҳо ин чизҳоро дида хостанд ки истифода кунанд ва ба якчанд нафарҳо аз номи мо навистанд ки дар курси мо ҳоло 10 ҷои дигар ҳаст, курси мо ҳоло 3500 рубл ҳаст, метавонед ки харидорӣ кунед. дӯстон, мо ҳеҷ вақт барои шумо наменависем ки курси моро харидорӣ кунед, чунки хоҳишмандон зиёд вале ҷойҳои мо кам ҳаст. аз ҳамин ҳисоб вақте ки ба шумо худашон менависанд, шумо бовар накунед. мо ҳамагӣ як рақам дорем. як дақиқа як чизи дигар дар хотирам омад ва ман хостам ки мувофиқи схеми ино як пешниҳоди хуби дигар барои шумо кунам. биёед гапам гум нашавад. яъне рақамҳои мо +7 926 30 48 38. ман барои чӣ рақамро гуфта истодам, шояд ки оянда боз яъне видеои маро гирифта рақамҳои худашонро намонанд. ва ман ин чизҳоро дидам ки якчанд нафарҳоро фиреб доданд, бачаҳо ба мо шикоят карданд. албатта мо сари вақт эълон кардем дар телеграм канал, дар инстаграм ва хостам ки имрӯз дар ютуб низ эълон кунам, то оянда боз дигарҳоро низ фиреб накунанд, ҳамон видеоҳоро гирифта ё ин ки худашон дар дигар ҷойҳо нанависанд. ва ман нишаста як видеои бепул карда як дарси хуб кардам ки яъне чӣ хел бо ватсап пул кор кунем, кадом имкониятҳо ҳаст дар ватсап, ҳаминро фаҳмондам ва инро бошад кушодагӣ яъне посилка мондам маҳкам карда. хоҳишмандое ки зиёд будед, дар ҳақиқат мехоҳед ин корҳоро омӯзед, маълумоти пурра гиред, яъне силкашро дар поёни видео мемонам, ҳамон ҷо дароед, тамошо кунед ва якчанд роҳҳои пулкоркунӣ аз ватсапро фаҳмед ва ҳатман истифода баред. ин ҳамчун як бонус ва дарси бепул аз тарафи ман барои шумо, то ин ки оянда боз ҳамин хел мошенникҳо шуморо фиреб надиҳанд. хуб дӯстони азиз, ман фикр мекунам ки аз ин эълони мо шумо огаҳ гаштед ва боварӣ дорам ки оянда ба доми чунин фиребгарҳо намеғалтед. мо вақте ягон чизҳоро агар эълон кардем, ҳатман рақамҳои худамонро мемонем. танҳо менеҷерҳои худи мо аст ки шумо метавонед ки танҳо ба онҳо муроҷиат кунед. худатонро эҳтиёт кунед. хайр.